салом алейкум бародарҷоно, ҳама каса ҳамат эҳтиромона хоҳиш мекунам максимални ҳам видеоро дастгирӣ кунед, лайкҳои худтон намонед, то дигар бародаро бубина ҳамин бародарро пайдош кунем. Ҳамат эҳтиромона хоҳиш мекунам, бисёри баъд илтимос карда ҳамин бародараш ки ҳамира ака чанд қашед кофтаистемиш ка аҳамият наметам, мақсад ҳеч ка ёрдам намета. Ман гуфтам ки иншааллоҳ мо илоҷиш мекунем меоем. Ҳамат эҳтиромона хоҳиш мекунам ҳамира як бибинед, ина гӯш кунед чӣ мега бародараш. Акаҷон ҳамон бародароро бу аз барои худо мақсад ҳамира дидагишам бошам, мисол як занг бизанам номрои худам ё ки номрои худам мемони занг бизанам, як дастгирӣ кунам ё биёбем. Акаҷон ин 2 сол пеш дар шаҳри Омск ки дар магазин кор мекард, шаҳри Омск шаҳри Тумен рафт. Ахирон бо хати падарам гап зад, гуфт ки карочи ман ай магазино мебурам, шаҳри Омск Тумен рафт. Баъд ҳамин шаҳри Тумен рафтагиш бедарак шуда, ин 2 сол мешавад. Мисол даракош нест, ҳечка наметавонад ки дар ҷои як бор через ки ёфтемш дар як магазин кор мекард. Дигим бор рафтем ба сарша гуфтем чиш мекунем ки наши одам рӯй кунем, наёфтанаш. Баъди ҳамон дигар ҳеч кай пайш нашид. 2 сол мешавад дар ҳамин шаҳри Тумен буд. Ахирон бор дар ҳамин шаҳри Тумен буд. Ман ҳозир наметавонам ки дар биҷоя чико кайс аст. Мисол як худам то хоҳам ака бовар кард кор мерам меом, ҳамин ҳеччиро успед намекунам. Короче ҳам як чизаша фаромӯш кардам, и ай ҷайҳун мешавад, агар бидонен ай қумсангир. Мисол онҷо бигӯем ки ай қумсангир мешавад, бо хуб мешавад. Ай қумсангир ай як 2.5 сол пеш омагиай, як 6 моҳ хона қад гап мезад, баъди ҳамин мақсад дигар ай гап монд 2 сол мешавад.